Салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Қурбонов. Бародарои азиз, имрӯз 10 март мо ба мошинбозори Душанбе рафтем ва он мошинҳое ки шумо гуфтагиен кӯшиш мекунем ки ба навор бигирем, шумо моро дастгирӣ кунем. Дастгирии шумо ин пешравии мо мешавад. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Бародарое ки бисёр BMW пятёрка пурсидагӣ будем, хоб ина якта солаш 99 2003 кардагия бародаро. Хоб боз ман мошина хушрӯ ба навор мегирем, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Агар пешам бием, номерошон навай. Мошин тонировка кардагия бародаро, хай ина бояд қафоан мегирем, шава шадия қоидавия. Ва мотор шакар бигирем, мотор. Мотор объем 2.8. 2.9. Газ бензина ё? Не, не, газа вообще даг нест. Бензина ё? Ва чанд қа меёр расход дорам? Расход ай ҳайкини завис дора. Хай любой BMW ҳайкин медона. 12, бҷ қиш 13, 14. Типтрон механ автомат. Краскаш давдуска ё кишидаги хеле? Не, краска хича. Ну, маълум аст, ки ҳамҷошани мекани, дарурам мебинӣ. Ҳам сиях ча. Ҳуҷҷатош қай, тонировкаш чанд қай ка? Ҳуҷҷатош ровно як сол, тонировкаш 5 моҳ. Чанд сум мебарад ҳамин ҷоя меш? 45 та обогрев сидений, любой чиз, спорт, ҳамаш кор мекунад, ягон чизиш нест кор накунад масалан. Любой чиз кор мекунад, 100%. 45 та бо савдо мешавад. Бо савдо мешавад, конкретный харидорда. Номеро тавба камоне? 900 900 05 05 64 71. Бо бародаро ман номеро якам мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хай бо ин ахтор мошина бинем. Бо бародарое ки Toyota Corolla пурсидагӣ буден, хоб Toyota Corolla 3 солаш 2013 бародаро. Боз ман маҷои мошина хушу ба навор мегирам, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Мошина срочно мефурӯшад кам. Ҳар як салон шам мегирем, салон шам бинем. Автомат коробкаш. Агар пешам бинем бародаро, Америка бай. Газ бензина ка? Газ бензин? Газ бензина? Бензин. Чанд ай мотораш? Як ҳашт. Як ҳашт. Хоб нархша 100 ҳазор сум мега бародаро, хай бо савдо мешавад, срочно бояд бифурӯшад мошина. Хоб номеро якаме монам занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар мефаҳмонам. Ҳам номеро рабоно мешава ка? 911 02 02 00. Занг мезанем, барои шумо пурратар маълумот метаҳем. Бародарое ки 012 пурсидагӣ буден, хоб як таёфтагием, солаш 2007 бародаро. Боз ман маҷои мошина хушу ба навор мегирам, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Тонировка кардагиам мошин, салон шам як мегирам, салон шам як бинед. Бародаро бинед, салон ҳама чётко кагия. Автомобилҳои худро дар роҳравҳои марказӣ ва қаторҳо ба таври дуруст ҷойгир намоед ва ба фаъолияти дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод накунед. Номер дора, задний камерашам кор мекунад. Газ бензин ака? Бензини холе хоб бародаро. Чира уҷаташ қай тонировка чанд пара? Як сола чанд сол? 28. Номери телефон табгу ака? 1556. Бо бародаро ман номери акаи монум занг бизанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хай бо ин ахто мошина дидем. Бачаҳое ки бисёр пурсидагӣ будем. Ки бисёр пелои дути пурсидагӣ будем. Хоб ин якта солиш 2002 ҳай. Овози ҳам аҷои мошина хушу ба навор мегирем бародаро, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Хоб ин агар баъд шуам бинем. Номер дорад ё транзит ҳай? Транзит ҳай. Хоб ҷа салон шуам мегирем, салон шуам мегирем. Краскаш давдусуда кӯшидагӣ. Аммо моторша намегирем ака. Мо бародаро мошинчаи чотка хай набохтон диден, оз як моторшам нагирем. Барои ютуб ака. Ютуб. Чандан моторшон ака? Чандан ака? 1616. Газ бензин, а? Ты канал дори, а? Өзүң мана мера окуй. Мера кузап кардем. Уҷатошам хеле набошад ака. Уҷат надоран, ало бусур. Аммо чанд сол баъд ака ҷоям мешида бишида. 45 гуфтестем, хеле то 40 ҳазор мешавад. То 40 тара мешавад, ха? Бо номери телефон табгу ака? 918 78 78 77. Хоб бародаро, ман номери ака мемонам, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хоб нахтон бо мошина дидем. Вале масъалаи задагӣ, пусидагӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад. Хай бародаро, бо мехтонам пеш мебинем. Бародаро ки бисёр Мерседесҳои сечка растои пурсидагӣ будем. Хоб ина якта солаш 95 бародаро. Боз ман ҳам ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирам. Хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Номер дорад ки транзит ҳай? Транзит ҳай. Боз як салом шав мегирам. Салом шав. Не. Хоб ин агар хафа мебинем бародаро. Ам мотор шакар бигирем, моторшам. Моторш як гашта, ё? Як гашта. Газ бензин? Газ бензин 8 моҳ документ. 8 моҳ документ дора. Хоб хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ. Ягон хел вай надорад. Надорад. Краска заводская кишидагӣ. Юбка мекунем ҳамаша. Барои ки 95 харошидагӣ бисёр дорад. Барои амалӣ кардан краска мекунем. Чанд сумай баъд акам ҷой бешидагиш? 40 ҳазор бо савдо мешавад. 40 та бо савдо мешавад. Хоб бародаро, ман номеро акам мемонам, занг мезанем. Бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номеро телефон табгу ака? 903 903 93 93 03 03 03 62 35 62 35. Хоб бародаро, ман номеро шумо мемонам, занг мезанем. Хай бо нахтон мошина дидем. Бародарое ки Опел Астраҷи пурсиден, хоб ина якта Астраҷи солаш 2002 бародаро. Мошин тонировка кардагӣ, оз ҳам ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирам. Хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Состояние сол шояд Бисёри бачаҳо пурсидагӣ будем. Хоб, автоматика коробкаш. Ҳуҷҷатҳош қатъи тонировка чанд хайка? Як сола. Мотораш чанда? 16. Чанд сум бар якам ҷой мешидаги? 47 бо савдо мешава. Номеро табгӯ камоне? 889 99 33. Бо бародаро ман номери каме монум, занг мезанем. Бо барои шумо бо пурратар маълумот метаҳам. Ай бо ин ахтон мошина дидем. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем.